Ассалому алейкум. Рӯз 26 июни 2024. Мошин мо қарор дорад дар граница Россия. Ана худо хоҳад насиб карда бошад қабули бор рӯзи 27, 28, 29, 30. худо хоҳад то рӯзи якшанбе боро ҷамъ мекунем. рӯзи якшанбе худо розӣ бошад дар ки мешавем 27, 28, 29, 30 аз шаҳри Екатеринбург дар шаҳрати Тоҷикистон Душанбе айни Худжанд. касе ки бор дорад ҳаракат кунед, боротон тайёр кунед. Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон аз он рамал ба дастиётон. Канали фикри шумо дар фикри шумо. Диққат. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. Хеле ки медонед канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. Бародари азиз, зиёда аз 10 то 20 нафар бародаро лозим, хоҳарон, модарон лозим ба дигар мақсад хеле завод. Он бародаре ки мақсад сертификати патент доред, шумо патентитон аз тарафи корхона мекунанд, баъд аз олихтон кам мегиранд, шумо даже намефаҳмед. Ёрдам мекунанд. Ҷои хобаш бепул, хурду хӯрокаш бепул, даруни заводу мақсад пули раҳбули мақсад тратиб намекунед. Аз 70,000 то 90,000 ойлик. Ҳамин стандарт нест, 70,000. Номери ман дар зер навор мешавад, хеле завод бародар. Занг занед кори пастаяне. Он бародаре ки 3,500, 4,000 мақсад дар берун асфалту як рӯз кор аст, бо 5-6 рӯз дига кор нест, раҳбули метиҳед, абед мехаред, ҳамон пул мешавад. Хубаш ки 70-90,000 ҳар моҳ бошад. Занг занед, ман 24 соат дар хизмат шуд. Дар хизматрасонӣ акои Суроб, акои Сайфиддин, граница Қазоқистон, Екатеринбург истифода баред, зиёда аз 10 сол шуд стажи кори дорам. Бародари азиз, авиакас мо коркардасас, каме бошад дар хизмат шумост. Ҳамин наворо подлиса кунед, лайк монед. Бародари азиз, як аз ба ҷои кор тамом шуд, савобаш ба шумо низ мерасад. Занг занед.